ассалому алейкум ҳамтони азиз, дар ҷое ки бошен дар кадом минтақаи ои олам зинда саломат хунобод сарбаланд бошен. дар бораи мусиқӣ гуфтан медан ки ҳами одамое ки мусиқи қати сар кор доранд ку таърихи ҳаётшон шумо як бор дида бароин ягон мусиқӣ ягон мусиқачӣ ягон мусиқихонавозу бай сароянда ягон чӣ мегӯянд сарояндаи машҳур ба бемориҳои тобанашаванда гирифтор мешаванд ва дар оқибат ҳам бемор қати мемиранд ё бемори сифилис ёки чӣ мегӯянд спид ёки чӣ мегӯянд онкология ягон бемориҳои тобанашаванда қади аз дунё мегзаранд. оқибати ва ҳаётшон ҳамин аст ки ягон олими исломӣ ягон пайрави пайғамбар масалан ба ягон беморӣ тобанашаванда қад аз дунё гузаштагӣ нестанд ва ҳамун чӣ мегӯянд ҳаёти хушон тиби хушон аз дунё гузашта рафтагианд. лекин инҳоро бинед ки чӣ қадр ба касалҳои безеб аз дунё мегзаранд ки дардҳои чӣ мегӯянд тобанашаванда. ин мақсади дига ба ин чи аст ки касе ки пайрави касе ки мешавад ку оқибати ҳаётиш ҳамон мешавад. меянд ку баъз пайғамбар касе ки бо кадом қавм пайравӣ кунад мегӯяд дар қиёмат ҳамон қавм қати мехезад. мо пайрави касе бошем, касело ки мисол ки пайравӣ кунем, касело ки дӯст дорем, дӯстдори ҳамон инсон бошем, қиёмат ҳамон одам қати мехезем. олимо дӯст дорем, олим қати дар қиёмат мехезем. сароянда сароянда қати. сарояндаро дӯст доштан дар кор неста. сарояндаро дӯст доштан дар кор неста. худовандро бояд дӯст дорем. мо якум худовандро бояд дӯст дорем, пайғамбарро бояд дӯст дорем ва ҳама пайғамбаре ки китоб ба онҳо фиристода шудааст бояд дӯст дорем. дар оятҳои охири сураи албақара мегӯяд ки мо байни ягон пайғамбар ҷудо намекунем, мегӯяд ба пеш охири оят қурон мегӯяд. мо мегӯяд ягон байни ягон пайғамбар мо ҷудо намекунем, пайғамбарро дӯст медорем. баъд падару модарро бояд дӯст дорем, ҳамсар, кӯдакоро. ӯ мусиқонавози чиро бояд ки мо дӯст надорем, мусиқачию чи сароянда хел мегӯям мухлиси фалон сароянда, мухлиси худованд бояд бошем, мухлиси сароянда не. бале, мухлиси худованд бояд бошем, мухлиси сароянда. барое ки охири ҳаёти сарояндоро як бор чӣ мегӯянд бинем чӣ мешавад оқибатшон. ман дар чиз ютуб тамошо мекунам, медаром ҳамун сарояндаро мебинам таърихи ҳаётшо ки чӣ гуна аз дунё гузаштагиаст. оқибаташ беморие ки тобат нашаванда. хайр ҳаматони азиз, бинем чизе ки ба инсон фоида дора ҳамона худованд иҷозат медиҳад, чизе ки зарар дора манъ мекунад. бинед ки дузда дастша мебаранд хаста дар арабистон не дузд неста, барое ки даста ки мебаранд як касо дар дигарош ибрат мешавад. ӯ як чизи сардори зиндони амрикоӣ бо як сардори зиндони саудовскии аравӣ спор мекунанд. сардори зиндони амрикоӣ мегӯяд ки шумо мебаред одаморо урод мекунед, безеб мекунед, намуди зоҳириша. мо бошем одаморо зиндон мекунем, солим мебироянд. сардори зиндони арабистон мегӯяд ки мо якташа хел безеб мекунем, намуди зоҳириша урод мекунем, дигароша ибрат мешавад, дигарош корро намекунад. аз шумо мегӯяд дар зиндон мешинонед чанд сол дига. агар ки одамкуш боша таҷовузкор мебирояд, таҷовузкор боша бо як кори бада ҷоз мебирояд ва хаб мекунад. дига гапи сардори арабистону сардори америка, зиндони америка, сардори зиндони арабистон бигем сардори зиндони америкоиро ҷавоби чӣ метиҳада метиҳад ки дига ӯ ягон чиз гуфта натавонад. барои ҳамин бинед ки чизе ки дар дини ислом иҷозат аст, намегӯяд ки шавҳар накунед, зан нагиред. мисол дар дини масиҳӣ зан гирифтан, шук кардан мумкин нест. дар дини ислом зан гирен, шавҳар кунен, кӯдак кунен, насл аз худон бояд бимонем гуфтага, дуздӣ накунен, зино накунен, ин гуноҳҳои бузург аст. хоб арақ нанӯшен мегӯяд. бинед ҳатто дар ҳамин россия якум ҷои беморӣ, бемориҳои дил, ракҳои хунгард ва дил ва ракҳои хунгарди дил мегирад. якум ҷой дар беморӣ. барои чӣ? барое ки нӯшокиҳои спиртӣ беҳад истеъмол мекунанд, якум ҷоро ҳамин мегирад. дар мо мусалмонҳо бемориҳои дил кам дида мешавад, барое ки мо наменӯшем нӯшокиҳои спиртӣ. алҳамдулилла мо сигарет намекашем. сигарет кашиданам дар олимҳои мо исломӣ мегӯянд ки ҳаром аст сигарет. носам ҳаром мекунад, ки нос одамо мекашанд. нос ки ҳаром не, макрӯҳ мегӯянд. нососа дар макрӯҳ яъне чизи бадида шуда. ки сигарет ҳаром аст, барое ки сигарет ичи аст, чӣ мегӯянд, бо як бемори дига аст, махсус барои сигареткашҳо аст, ҳобл ном дорад, бемории роҳи нафас. ҳобл махсус барои сигареткашҳо аст. дидем дар медисина ҳобл бемор касе мешавад ки сигареткаш аст. касе сигареткаш нест, ин бемори дучор намегардад. ҳамин яъне ҳобл ном дорад, ин барои сигареткашҳо аст. ана одамое ки нӯшокиҳои спиртӣ менӯшанд ва ё ба бемориҳои дил якум гирифтор мешаванд, ба дигар бемориҳо, саратон мисол, ба дигар бемориҳое ки марговар бигем да.
бемориҳое ки ба марг бурда мерасонанд. аммо дар дини ислом зиндагӣ кардан худованд дӯст доштан аз ҳамаи он қонунҳое ки худованд ман кардагиему агар мо дур бигирему ба чизое ки ба мо иҷоза додагие ба ӯ наздик шавем, ба ягон бемории сироятшаванда, ба ягон бемории дабоватнашаванда, ба ягон дарди бедаво гирифтор иншоалло ки намешавем мо мусалмонҳо. бале, дини ислом беҳтарини дини ислом аст. Як ҳамкурси ма духтаракай урусае неким вай аст, хеле санӣ наместа чи несте бедина бигирда. Мегӯяд ки ба ман пурсамш ки кадом дин ба ту бисёртар маъқул? Гуфт ки дини ислом аз ҳама дини чи аст стабилния гуфтак. Дини шумо гуфт стабилия чи аст? ҳама чи дар шумо середина золотая середина дар шумо. Дар шумо мумкин ҳама чи неким бо меъёри муайян. Ана дар христианство мега бисёр чизо мумкин нест. бале, дар дини ислом чизе хоҳи тавоноид мега бикунам кора. ҳамин маънои чи маълуме ки омади дар кишвари сони ки зино пурраи ҳама ҷо рехтагие, дар ҷо худо эҳтиёт кун мега, эҳтиёт ки бозам эҳтиёт кун. нарав, набуро ҳам кӯча пешамон дар телефон ҳамун порнография тамошо накунед. ҳамун чизе ки шуморо чашмотонро мисол ба ҳамон мебараву нигоҳтонро гӯш хаёлтонро мебара, ҳамун худоро дур бигирен. дур гирен иншоалло ки наҷот меёбем. бале, як видеоҳои фоидавор тамошо кунед, як машқ равен, спорт зал машқ кунед. ман дар донишҷӯӣ гуфтам асдавонӣ мерафтам, овбозӣ мерафтам, дарс мехондам, компютери англисӣ дарс мерафтам. баъд чи машғул шавем ба машғул мешавем, монда мешавам, давам мекунам. гуфти компютер мусаввида хоб мере, сар мехезад, паси дарси кор. би шайтон ки вақте ки шуморо васваса кард ягон мисол зино ягон чиз даъват кард, ауз билои шайтон мегӯяд ба тарафи дасти чапон 3 бор туф кунед. ауз билои шайтон мегӯяд, шайтон мегӯяд қозуре бигӯ пешда биё, мисли як туб бӯ як шатат мезани пари мери. ҳамқари бинед шайтон дига динбор тараф то намехӯрад. ира ман таҷрибаи худам мегӯям. манам шайтон вақте ки васваса мекард, амун нишон мекунад, خیلی بیاد پیش وقتا نشان تی قضوری پیش میگیرم نشان تی پناهی ما تاثیر نکرد پیش میگیرم یا تو فوتبال باید شتر میزنی میری گل میشی آخه قبض نکن شیطان برای دیگه میاد حیات دیگه طرفشون نیاید ان شاء الله. خب لایک مونم подписаться, поделиться, فراموش نمی‌دارم شما.